ассалому алайкум мардуми Тоҷикистон, ассалому алайкум мардуми ғариб. Шумо бардруи азиз дар телевизор нестияне, дар канали Саудо ТВ бардруи азиз. Имрӯз 10 майи соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 117 сомону 70 дирам. 1000 рубл 117 сомону 70 дирам ай бардруи азиз. Дар имрӯза видео Мерседес зайчик аст бардруи азиз бо нархи арзон. Opel Astra H астай, BMW пятёрка астай, ана Opel Sidani 97 астай бардруи азиз, Opel Sidani 94 астай, мошини молодёжни ВАЗ 2110 астай ва бардруи азиз я Nexi арзон бо нархи зеленай боварк Nexi арзон ай ва яктай дига Toyota Corolla 1. бардруи азиз чӣ мошине гуфтам ҳамаш астай. Видео имрӯзаро то охириша тамошо кунем барои пешравии мо ҳамият дона лайки бепла биҷиқен ва агар он кас мисол замин хона квартира мошин дошта бошен инами рақамҳои дестем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунен. акай Саудо ТВ рекламаш мекуна. ана ака мериму сӯста. ана ака бардруи азиз бачаи ачкидор навора сар мекунад. дӯстони азиз ин канал сохта шудаги фақат барои мошинҳои арзон. ай ҳамат хоҳиш мекунем як дона лайкира биҷиқен. агар битонен ҳамин видеоро падилитса кунен ва бардруи азиз касе ки дар ҳамин канал меҳмонай подписатса кунен. дӯстони азиз сар мекунем як мошини арзон. ана як бародар видео кардагиай худаш дар WhatsApp мароӣ кард гуфт акай Саудо ТВ я рекламаш кӣ рекламаҳои худат гизалай бадай просмотрҳои зур мегира. мақсад мумкин бардруи азиз ҳамин лайкҳои шумо сабаб шава ҳамин бародар ҳамин мошинша бифурӯша. барои ҳам бардруи азиз як дона лайки бепла биҷиқен ва касе ки дар канали Саудо ТВ меҳмонед подписатсия кунед. салому алайкум дӯстони азиз. як мерседеси зайчикаи бародаро кузуфи 110 кузуфаи бародаро сол баромад 1998 випускаи бародаро. объем мотораш ди объем не мақсади алангарчаи бародаро. ҳозир друнша сёмка мекунем. ҳозир як гирдиштоб кунем мақсад ки шумо бибинем ки состоянияш чӣ состоянияй. агар мега ягон Opel ам боша мега бародаро алиша мешава. ягон Opel боша мега болои сумамутан мешава бародаро. ҳозир друнша сёмка мекунем. алангарчаи бародаро мақсад алангарчаи мега 4 электропакет, коробка передач механикаи обогрев сидений, кондиционер, печкаш 100% кор мекунад. кам таракторика ҳозир ина бародаро состоянии мошин. нархи мошина бародаро 50000 сомон гуфтестай. ина кас ягон Opel дошта боша ина марҳамат зангаш бизанен маълумоти пирара бигирем бародаро. состоянияш хушрӯай. мотор, коробка, рулавои ҳамаш 100% мегӯяд. умуман масъала пасла намехӯрад. бардруи азиз Opel Astra H гарени мошинои зурайне ки касе ки ай кардагиай медона ин мошина. бардруи азиз Opel Astra H соли баромадаш 2007 сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механика. 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора. бардруи азиз мегири фақат хонаи хуштоманат мерай меои 3 моҳ ту ҳақ дорӣ ки дар ҳамин раҳ бигардӣ. баъди 3 моҳ ҳуҷҷатш мекардай. балонош 80% хадавоиш созай бардруи азиз. хай мошиноро бардруи азиз як хадавой кунӣ хела мебара. монитори андроидай задни камера дора. мисол барои ягон қафора дидан ягон деволда назанӣ. бардруи азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи кушониён. нархи 65000 сомонӣ. касе харидорен занг бизанед. бачаи ачкидор навора давом мета мегзарем ба се мелони имрӯза. сетаи лайка биҷиқем бардруи азиз. дӯстони азиз BMW пятёрка беҳад мошинои зуре бардруи азиз. касе ки ҳай кардагиен комментарда бинависен.
BMW пятёрка соли баромадаш 1999 солай. Сӯзишвориш бензини холӣ, мотораш 2 бардуи азиз, коробкаш механика. Балонош 80%, хадавоиш соза бардуи азиз, мошин воздухдаҳай. Ҳуҷҷат мекни мегарди. Бардуи азиз мошин воздухдаҳай чӣ хеле ки гуфтам, фақат ҳамин ҳуҷҷат мекунӣ, мисол ҳай мекунӣ мегарди. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 47000 сомонӣ. 47000 сомон бардуи азиз. Ана ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. Номерои телефонаш бардуи азиз WhatsApp ҳам дора. Занг бизанед, мошини арзона бихарен. ва як чи дига, агар ягон реклама дошта бошен, дар комментария номерои ман ҳастай ё аввали видеоро нигоҳ кунед, номерои ман ҳастай. Чизе ки барои фурӯш дошта бошен бардуи азиз, ман реклама мекунам. бардуи азиз мегзарем ба як мошини арзони дига. Беҳад нархш арзон буда, ине ки бардуи азиз хушрӯ гӯш кунед. Opel Sedan бардуи азиз, соли баромадаш 1994 сол. Сӯзишвориш бензин ва газ кор мекуна, объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. бардуи азиз, ҳуҷҷатош 2 моҳи дига, балонош 80%. Мошин задагӣ пусидагӣ надора мега соҳибаш, хадавоиш 100% будаи. бардуи азиз, айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, нархи мошин 25000 сомонӣ. бовар кунен, меарза. пул мешид, ҳози хида мехаридамаш. номерои телефонаш бардуи азиз WhatsApp дора, занг бизанен. Opel Sedan 94 сола, 25000 сомонӣ бихарен. нархи зур айне ки. ин мошинда журналистон невах фақат харидоро занг мезанад. чӣ хеле айхел одам бекорай ку, мисол занг задан мегира, иҷаша мепурса, уҷаша мепурса. Харидор мерай, дар ин пеши капот, дар болои капот савдош мекунӣ. ин мошин мошини зурай. бардуи азиз, ВАЗ 2110, соли баромадаш 1998 сол. сӯзишвориш бензин, объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. Айучот бировардагӣ бардуи азиз, транзит номер дора. Айучот бировардагиай транзит номер дора. 4 та диска балон нав панав, хадавоишам нав кардагиай, магнитофони нав задагиай. мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, нархиш 8000 сомон, ҷои шичай. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азиз, ин мошини десен беҳад мошини зурайда, састаянишам беҳад хушрӯ будаи. Opel Sedan, соли баромадаш 1997 сол. сӯзишвориш бензин ва газ доштаи, объём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. кондитсионер доштаи бардуи азиз, 4 дар электропакет, 4 та балони нав, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, хадавоишам нав кардагӣ, магнитофоншам бардуи азиз навай. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, нархи мошин 38000 сомонӣ. ина бардуи азиз мошини арзона, занг бизанем бихарен. 38000 сомон. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран навистагиам. номерои телефони яка WhatsApp ҳам дора. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки нами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. ман барои харидорора дар видеои оянда рекламаш мекунам. чизе ки барои фурӯш дорем бардуи азиз, нами рақамҳода рӯй кунед, ман реклама мекунам. бардуи азиз, оз як бародар гап мезанад, баъдаи бародар гап задан бо мошинҳои беҳтарин да мегзарем, не ки видеоро то охириша тамошо кунед. салом алейкум бародаро, апа хоҳарам, ками бардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо мехаред дар саф кайшотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чиз дорем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе дар YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро, алиши болишум ай пеш гап мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен,
любой ҷо доставка бесплатна, любой стар шаҳр на вилояти Хатон айшоти мо бародаро доставка бепула бародаро 4-5 нам карта дорем бародаро лайкора бизане видеои нав мекунем шумо дамя номере мо 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари любой хе телефона бародаро дорем лайкора бизане видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад TikTok дорен YouTube надорен YouTube да телефон тиҷе биза YouTube да бародаро канал дорем да YouTube телефон тиҷе YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизане бародаро тоҷиқа бизане YouTube дам канал дорем телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапакни тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакаст мо телефон хариби бардар дар пана ихда боши бадруи азизам хаста набошен ҳанакасе тамошо карде сабга ки о ака тамошо кардисам навора давомте да комментера бадруи азиз ягон чин бинависен чӣ хеле мошин дар корайтона бинависен комментера да дӯстони азиз дайвонекси солаш 96 ана бензин ва газ моторош 1.6 литр коробкаш механика срочни бадруи азиз фурӯшияй қарор дора дар ноҳияи абдураҳмони ҷоми яъне ки пешина номаш кӯйбеш нархи мошин 7000 сомонӣ марҳамат бардруи азиз ина дайвонекси 96 яъне ки 1996 метавонем ки 7000 сомон бихарен харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша ина метавонем ки занг бизанем нархи зур яъне ки 7000 сомон мухлисои азиз ман навора давом метавон бо диққат гӯш кинен Toyota Corolla соли баромадаш 2004 сӯзишвориш газ бензин кор мекардай бадруи азиз абъём моторош 1.5 литре коробкаш автомат кузов сидан чӣ хеле десен ранги сафед сои мошин гуфтагие ки ана мегирӣ фақат ҳай мекунӣ мотор коробка ягон дард надора 8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи бадруи азиз арзонам мешава камтар арзон мекардай дӯстони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархи мошин 55000 сомонӣ чӣ хеле ки гуфтам камтар арзон мекардай фикр кунен харидор бошен занг бизанен ана акигил дар болои бом видеои савдо твши тамом шерои наҳар ҳама каса тенҷен дига зинда бошен худованд ҳамеша сарбаланд бошен кисиҳотон пири пул боша ягон хечибек дар тай потон боша ё ягон лексусои вазбин дӯстони азиз ибд навори имрӯза аз ҷое ки мошинҳои арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошо нагуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд хая ки маъқул шид нашид барои ҳамин дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор ҳамин як дона алайки бепула биҷихен ва касе меҳмон бошен дар канал подписатсия кунед видеои ма шумода мерава касе меҳмони бадруи азиз подписатсия кунед видеои ма шумода мерава ҳамин подписатсияро диқден зангулачара бологӣ дамонед дӯстони азиз ва ин номерои ма ягон реклама дошта бошен мо реклама мекунем дӯстони азиз хай дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва видеоя додаракаёну бардруи азиз агар шароитотон боша имконият боша ягон сомония ягон рубли ёрдамаш кунен дӯстони азиз додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шуданаш да соз будае аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шудае баъди сирх шудан сиёҳ шудае дига илоҷиш наштия диданд ки мисол почааш сиёҳ шудае почааш аз зону камтар болотар баридиянд ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтагия барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарагия чӣ мешава номерои ина мисол падаршам мондагим номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен